Ина бародаро кучкои алабай. 2 сола мешудаст ин бинаш. Марамат. Якта дига модаша нишон медиҳем. Инаш 4 сола бародаро. 4 сола. Мода будааст. Нархош ҳозир инҷа намегӯем бародаро, нархоша номерои соҳибаша дар зери видео мебинем, марамат. Будуре занг зенед, нарх ноша якта якта ҳамаша гуфта мегузарам. Ҳам ту видео кучкои маъқул скриншот кунед. Кадомиш маъқул бошад дигар, уна скриншот кунед, WhatsApp-шон ёки ягон сайтшон бошад дигар рой мекунед. Чӣ мекунам? Нархоша якта якта гуфта мегузарам. Не инҷа бародаро. Ҳамаи саго фурӯшӣ бародаро. Чанд та примерно инҷа саго? 25 та ҳаст. 25 та саг ҳаст бародаро, ҳамааш фурӯшианд. Ҳамаи фурӯшӣ мана мармат муроҷиат мекунед, якта якта омда директшона гунага омда дида харидорӣ кунед бародаро. Ҳамаш зоти алабаян. Питоник по прозвищу Урч. Питоник по прозвищу Урч. Худатон ҳамаша бугӯед зоташ. Зоти питоник по прозвищу Урч. Мондаги номи питоникум ман зоташ инҳо қирғизи азиатский овчарка мегӯяд ин чиза аслаш. Ҳозир алабай ном шудаги, маними алабай асла. Алабай. Мана алабай. Гибриту мебриту маними вай шудаю маними. Тоза алабайаш кадом шуд? Тоза алабай маними ҳозиранги бернанги якта калон. Ин акун чӣ гӯм? Ҳозир мана инҷанги, мана инҷанги чӣ хел зод? Суни вай четанги ганда калон будаст? Сосигим суни вай дурун ба якта дига будаст? Ваям калон будаст. Манам ани тагаю, ани дулану, ани балу. Инҳо қирғиз мегуфтим пеш. Қирғизӣ мегӯем ҳозирам. Ҳозир оно азиатский валка дав ё овчарка. Менам калон будасан неки? Калон. Ин 6 сола шуд. 6 сола шудааст. Калон инам ҷудо се калон. Ма машка инҷа биё хис. Биё брат биё инам ба наздикӣ бояд таваллуд кунад. Ин модаша ин? Мода. Беҳад ҳамун кучук ки безота будааст. Ин урч ин. Урч ман ҳозир ҳамҷа. Бастагӣ айн? Бастагӣ. Дидем бародаро? Ин хуно ҳамааш ани тагаю, ани балу, ани шаману, сорбону, маними дизи. Ин 11 моҳ шудааст. Мода, лини тагай, лини бизон, лини кадом сагои сахт. Ҳамаша гуфта гузаштастам. Азоти хоб будааст. Лини тагай. Лини тагай будааст. Ма, инҷа биё. Ма. Инҷа биё, молодец. Қашқа биё, брат. Қашқа. Як сола шуди мана, як сола. Сахт калон кучук, калон шуд. Як сола сахт калон ина бародаро, бине. На, калон шуд. Ин сафедам калон будааст, а? Ин Брусли, ин Тагай. Брусли, Тагай будааст. Бачи хуб. Инам лини шаману сорбон. Лини дулан. Лини дулан будааст, лекин Прямой писари дулан вай. Писари дулан будааст ина. Лекин ганда калон будааст. Дулани алои ани мачоҳ буд ба фикрам. Ало, ранги ало буд. Не бо унҷа саго як гала неки. Ин ҷудо саги беҳтарини беҳтарини ман. Не, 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 вай канал гирифтам, мегирам. Ма, инҷа биё. Ҷинси ана лини хамера. Лини хамера будааст. Хамери Душанбе. Душанбе. Хамера.